Тарафа нигоҳ кун, у тарафа. Нест? Ҳеч ка нест. Анака зангш бизан. А? Зангш бизан ка. Занг? Ҳозир. Алё, салом алейкум. Алейкум бар салом. Ҳаминҷа беморхонаи касалии рӯҳияй? Бале, бале, беморхонаи касалиҳои рӯҳӣ. Шумо киен? Директори беморхона. Ҳамун кабинети 32-ро я намебинен? Комил қити Саъдӣ ҳамунҷо бошанд? Майли, майли, ҳозир як минут. Шумо ягон хеш табор шудед? Ина ҳозир як минут, як минут баъд бинишонам. Алё? Не, нестам ваё. Нестанд? Хайрияте, хайрият. На ай беморхона гирехтаамоно бовар карде. И хуш омадӣ, Саъдиҷон, хуш омадӣ. Хай, инем хеле кам кам биёй, хабар бигирӣ, ай аҳволи якдигар хабардор шем. Ҳамин хуб неста охи, ина байни як сола як бор меои, ту хабар мегирӣ маре. Комилҷон, хай худо медонӣ, ки ман ҳамин хел бачаи серкорум, ҳамин хел корум бисёрай, вақти холӣ намеом. Ҳамун занг мезанам, гав мезанам ту кохи. Хай, ин кора бугӯй тамошавӣ надорам. Ақаллан як биё, як рӯзак биё, хонада бишинем охи. Ҳамин кори тура ман буд мекунам. Мо ҳамин бародаро барои ҳамин қем якдигарра дар ҳамин вақт дастгирӣ накунем, ёрдам накунем, дига чӣ мекунем? Ҳамин хонакота ман мерам, шоло ёрдам мекунам, меҳмон карда метавон. Тани кори маро буд ку, Комилҷон, шид, ман дига ягон хел проблемам надорам. Майлиш, майлиш. Майли, буд Комилҷон. мекунам, буд мекунам ман. Ака, буд кунӣ. Гапи набуда. Ма барои ҳама омадам. Ака, то кае мо да кор бағелта ба бием, якдигарра хабар бигирем. Мардак, ягон чи дар кор неста, ягон авқот дига накунам. Ягон Саъдиҷон, напурсидам та дига. Э, раҳмат, раҳмат, янгаҷон, бовар кам, хел хурдагиюм, серум, 100%. Раҳмат, раҳмат. Майлиш, хай, ҳамин як чои дига бумон, чой дар кор чед, як чои дига. Майли. Майлиш, ё ки ягон авқоти сабука кунам. Э, Комилҷон, ним соат пеш нав авқот хӯрдем ку, дар шав бисёр хӯрдан зарар дорад. Ҳичи намекуна, э бача, дар як сол як бор хонаи ман меомада, ҳичи намекуна охи. Раҳмат, Комилҷон, соат чанд шид? Рости гап, ай намози шом шуд. Э, ин соат 11 шаб шуд, мо бояд бирам, айзанум пурсидагӣ нестам. О, пурсидагӣ нест, ина телефон дори, занг бизан, бугӯ хай, ман хонаи бародар заем. Комилҷон, охи як телефон най, ями як дасти худам най, хона телефон нест. Хай, аки нисфи шаб ду хонаи ҳамсоя занг зада нашава, хуб намешавад. Ман бояд бирам, Комилҷон, занмо пурсидагӣ нестам. Ҳамин нисфи шаб ту наход бихези, айхади данғара бихези, ёмон бира, э. Е, Комилҷон, дунё тинҷай, оромай, таксиҳо пурай, мерам, мешинам, мерам, наздикай, ҳамин 80 километрай, э. Кори хуб намекунӣ, Саъдиҷон. Ҳамин хонаи ма дар шав местем, хоб мекунем, саҳар мехезем, чой пой та мехӯрӣ. Ана, ба хуш омадӣ, мегзанам та, мерай охи. Раҳмат, Комилҷон, ман гуфтам ку, занмо пурсидагӣ нестам, ман бояд бирам, умрам бифаҳм. Мера. Мерам, мерам. Хайна, як дуо. Не, шумо дуо кунед. Илоҳи амин, файзи баракат дар ҳамин хонадон соқ омадай, саломат бирай, бираси, омин. Аллоҳу акбар. Аки занмо пурсидагӣ нестам, ман бояд бирам да, Комилҷон. Ох, як бало када, як меёфти охи, занг мезади, як мегуфти охи. Раҳмат, раҳмат. Кори хуб накард охи, месод ҳамин шав дар ҳамин ҷа як шав месод, чо када буд, бугӯи меҳмон буд, яке танам ҳамин. Охай, мардак ҳам ка гуфтиш, бес наистодак. Хай, хелеам наистода, зан хай. дора. Рост мегӯӣ. Вай, зан шава пурса. Ёра бар, мардак. Бар, бар, хела чой хӯрдем, хела чой хӯрдем. Хай, уҷа да ҷогатона партофтаги, ма я пасудора бушум, ки ҳама ҷазирае. Кӯдакоро хоб кардӣ? Ҳо, ҳо, хоб кардим, ҷогатона партофтагиам, биёй хӯре. О, нигоҳ ки Ма пасудора бушум. Майли, ягон чи бупӯшон шумо, ки хунук нахӯр. Воҳ, дай намешам. Кияй? Ассалом. Ассалому алайкум. Бин, ака, бин, бин. Мардак, э мардак, мардак, уҷратон омадай. Ами аз 3-4 соат пеш қати шиштагӣ буден ку, ҳамо омадай. Саъдӣ? Ҳо, ҳо, Саъдӣ омадай. Чи, ягон чи буроварда боша? Е, биё, Саъдиҷон, биё, ягон чи таъёдат буровардӣ? Не, не. А, мошин наёфтӣ, а? Ман гуфтам ки дар нисфи шаб нара, мошин намеёвӣ. Не, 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 Комилҷон, мошин ёфтум, рафтам, айзанам пурсидум, ин омадум. Ин шоми сиёҳ бахти маро ҳамсафар, очам зи аламҳои дилум бехабар, сад ёла бӯса ро дар миён афтода. Ҳа? Ҳа? Тинҷа? Сӯзи ҷони ман? Бо чӣ хеле ҷони ман? Чӣ хеле сӯзӣ? Чанд бор гуфтум, дуромадӣ, ассалом ҷони ман. Ассалом ҷони ман. Анамихе. Ай? Кайф кайфи ту, ҳа? Бо чӣ ба кайф кайфи ман? Кайф кайфи ту ки мара дорӣ. Кайф кайфи ман ки ояндаи ту қати ман чӣ мешида боша? Медонӣ ки мо барои чӣ пеш ту омадам? Як гап гуфтам. Э, тағоим файрода дошт. Бира ку тағоим чит мега? Тағоим оли мегарда мега ки бира бу келина бугу ки чой дам куна. Рафти пеш манаё. Бира чоя дам ку, пеш тағоим бар бугу ки келина дам ка чоя. Фаҳмидӣ? Пеш манаё дига. Саломкира ёд бигӣ. Бидав тез ки файрод дошт ва хас кадеста буд. Чӣ нигоҳ дорӣ истодай? Бира мегум. Тахма намемонам ки сос кунам, э? Э худоро шукр, э худоро шукр, ҳазорон бор шукр. Э ҳамин бачаи кенҷагиро охирон зан додем, ин ҳами бовар ки мегум, ҳами як кӯҳи вазмин ҳами сабук шидак да айсарам. Худоро шукрона. Ассалому алайкум, отиҷон. Э биё бачам, биё бачам, биё Саъдиҷон, бизга бишин. Ассалому алайкум. Сози тинҷи, саломатӣ хуб ай? Раҳмат, шумо нағзед? Шукр, шукр. Э бачам, вақтот хуш, ҳа? Ина зан ба те ота, ина занам ба те ота, ина диди омада омада ахир ина зана додем. Ина ҷура? Э раҳмат шумо дотаҷон. Ҳазор раҳмат. Ма ай шумо ай замин то осмоно менадорам. Бо агани месоди агани. Раҳмат ки ҳами шумо дар ҳами зангирим кӯмак карден, ҳами арӯсро гирифти хитом доден мада. Ҳазор раҳмат. Боядам хел раҳмат бугӯи Саъдиҷон. Агар шав то саҳар раҳмат бугӯи камай Саъдиҷон. Раҳмат бо барои ма бугӯ ки ҳами арӯса ма барои ту интихоб кардам. Агар худат интихоб мекардӣ ҳоли. О, отаҷон, агар ман ҳами арӯси додагите худум интихоб мекардум, я ҳаёт худма намебахшидум.